Барое ки даъво кунем ё исбот кунем ё нишон диҳем, ки ҳамин ҳудуд аз кист, бояд як асоси ҳуқуқӣ бошад, як асоси қонунӣ бошад, як санад бошад. Санадро биёр, нишон диҳ, ки ман ҳамин аз ман аст ё аз ман нест. Чаро ҳуҷҷат муҳим аст? Чунки агар ҳуҷҷат набошад, намедонем дар бораи чӣ гап занем, мавзӯи гуфтугӯ мушаххас намешавад. Ҳуҷҷат мавзӯи суҳбатро, мавзӯи музокиротро мушаххас мекунад. Дар куҷо як ҳуҷҷате аст, ки гуфта тавонем, ки ҳамин қадараш аз Тоҷикистон аст, ҳаминаш аз Қирғизистон? Бинобар ин як мафҳум аст, ки ҳуҷҷати муайянкунандаи марзи давлатӣ ё сарҳади давлатӣ. Ҳамин чӣ хел ҳуҷҷат аст? Барое ки як ҳуҷҷат ҳуҷҷати муайянкунандаи сарҳади давлатӣ бошад, бояд дар сатҳи ду давлат ба таври расмӣ қабул ва тасдиқ шуда бошад ва дар ҳамун навишта шуда бошад, ки ҳамин дар бораи сарҳад аст ва ҳамин гуна тақсим шудааст. Агар ҳамин гуна санаде ҳаст, ки дар он ҷа навишта шудааст, ки анамин ноҳия, анамин шаҳр, ҳамин хат ба ки тааллуқ дорад ва ҳар ду тараф имзо кардан, тасдиқ кардан, аз процедура гузарондан, мегӯем, анамин ҳаст санади муайянкунандаи сарҳади давлатӣ. Сарҳади давлатӣ да гап рафта байни ду давлат. Пас ҳамун чизе ки мо рӯи он истодем, ҷониби Тоҷикистон ва мавқеи Тоҷикистон ин аст, ки мо мегӯем, ки бародаро, барое ки гап дар ҳаво нашавад, шумо устод гуфта, дар ҳаво нагӯем, мо мегӯем, ки биёед дар асоси ҳуҷҷатҳои муайянкунандаи сарҳади давлатӣ гап мезанем, тамом. Ва ин як мавқеи мантиқӣ ва дуруст ва ақлонӣ аст. Аввалин ҷое ки мо ҳуҷҷат дорем, ин давраи тақсимоти шӯравӣ ҳаст, солҳои 24 ва соли 1924 комиссияи тақсимоти Осиёи Марказӣ ташкил шудааст. То соли 1925 сарҳадҳоро тақсим кард. Ва бинед, ки албатта ман дард мекашам, ки ба ҳамин санадҳо такия кунам, зеро ин санадҳо ҳамаш нисбати халқи тоҷик ноадолатонаанд, ҳамаш аввал. Лекин ҳозир ин танҳо чиз, ки дар дасти мо ҳаст. Вагарна бинед, ки дар ҳамин санади соли 25, вақте ки Иттиҳоди Шӯравӣ Ҷумҳурии Халқи Бухороро тақсим кард, шумо бинед, аз рӯзи, аз вақти сарнагун шудани амир, рӯзи 2 сентябри соли 1920 то таъсиси ҷумҳуриҳои шӯравӣ дар соли 25, соли 24, яъне ҳудудан 5 сол дар ҷои Аморати Бухоро як давлат буд бо номи Ҷумҳурии Халқии Сотсиалистии Бухоро. Яъне мо баъди Аморати Бухоро то ташкили Ҷумҳурии Автономии Тоҷикистон дар куҷоем? Дар таркиби Ҷумҳурии Халқии Шӯравии Сотсиалистии Бухоро. Анамин соли 24 кумитае, ки Москав ташкил кард, мақсад буд, ки ҳамин Ҷумҳурии Халқии Сотсиалистии Бухороро ба ҷумҳуриҳои миллӣ тақсим кунад. Дар ҳамин тақсимот се давлат ташкил шуд, се давлат: Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Ҷумҳурии Туркманистон, Ҷумҳурии Қазоқистон. Пас сарҳадҳои ҳамувақтаи Тоҷикистон аз ҳамун сарҳадҳоест, ки Ҷумҳурии Ӯзбекистонро доданд, яъне ҳамчун як бахше аз Ӯзбекистон таъсис шудааст. Дар айни замон Ҷумҳурии Қирғизистон дар ин тақсимот таъсис нашудааст. Ҷумҳурии Қирғизистон, ки аз ҳамун миёнаи асри 19 қисмати Осиёи Марказиро Русия ишғол карда буд дар хонигарии Қӯқанд, ин дар таркиби Русия буд. Яъне соли 25 агар дар назар гирем, Қирғизистон ҳамчун ҷумҳурии автономӣ, аввал вилоят ҳаст, ҳамчун бахше аз Русия. Бинобар ин тамоми ҳамин қарордодҳо ҳаст, қарордоди муайян кардани сарҳади давлатӣ байни Русия ва Ӯзбекистон, ва он ду давлат сарҳадоша ба таври қоидавӣ муайян кардааст. Ба таври қоидавӣ чӣ хел? Яъне дар Конститутсияи СССР ҳам соли 24, ҳам соли 36, ҳам соли 77 се Конститутсияи СССР ҳаст. Дар ҳар сеш навишта шудааст, ки сарҳади ҷумҳурӣ чӣ хел муайян мешавад. Якум, худи ҷумҳуриҳо бояд иҷозат диҳанд, розигӣ диҳанд. Розигиш хел нест, ки ягон раисаш ба телефон гӯя ман розиам. Розигиш яъне Шӯрои Олии ҳамун ҷумҳурӣ қарор қабул мекунад, ки ҳамин сарҳад ҳамин хел тақсим шуда, мо розием. Қарори Шӯрои Олӣ, ҳамин номаш розигии ҷумҳурӣ. Дуюм, ҳамин розигии ҷумҳуриро Шӯрои Олии Иттиҳоди Шӯравӣ тасдиқ мекунад. Қадами дуввум. Қадами севум, боз қарори Шӯрои Олии Иттиҳоди Шӯравиро худи ҷумҳуриҳо ҳардуш бояд чӣ кунанд? Тасдиқ кунанд, ки бале, қароре ки Иттиҳоди Шӯравӣ дар бораи тақсими марзи фарзан Ӯзбекистон ва Россия қабул кард, ҳам Шӯрои Олии Россия, ҳам Шӯрои Олии Ӯзбекистон бояд дар алоҳидагӣ боз тасдиқ кунад. Яъне се чиз. Яъне аввал худи ҷумҳуриҳо розигӣ метиҳанд дар шакли қарори давлатӣ. Дуввум, он қарорро бояд Иттиҳоди Шӯравӣ, Шӯрои Олии Иттиҳоди Шӯравӣ, вақт қарор ҳам хел буд, ки дар байни маҷлисҳо Президиуми Совети Олии СССР буд, ҳамон қабул мекард қарор. Яъне органе ки байни ду анҷуман роҳбарӣ мекард, органи қонунгузор. Хе парламенти доимӣ амалкунанда набуд, барои ҳамин парламент ҳар сол як бор, ду бор ҷамъ мешуд. Дар байни ҷаласаҳои парламент Президиуми Совети Олии СССР ё мегӯем раёсати Шӯрои Олии Иттиҳоди Шӯравӣ роҳбарӣ мекард ва ҳамон бояд тасдиқ мекард. Бо қарори ӯро бояд ҳар ду ҷумҳурӣ розигӣ медод, ки бале, баъди тасдиқаш бо розигишам бо қарори парлумон розигӣ медод. Бинобар ин ҳанамун сарҳаде ки байни Русия ва Ӯзбекистон, дар байни Қирғизистон ва Тоҷикистон ҳамчун бахше аз ин кишварҳо қабул шудааст, ҳанамин зинаҳоро гузаштааст. Ҳанамин охирин тасдиқи марзҳои мо соли 1932 аст. Аз соли 1932 то ҳанамин лаҳза 2022 90 сол мешавад. Дар ҳамин 90 сол ягон ҳуҷҷат дар бораи тағйир додани марзҳои давлатии Қирғизистон ва Тоҷикистон ҳатто як сантиметр вуҷуд надорад. Яъне охирин ҳуҷҷате ки ду тараф бо розигӣ дар сатҳи давлатӣ қабул карданд, бо Шӯравӣ тасдиқ кард, бо гашта худшон қабул карданд ва муайян карданд, нуқтаи ниҳоӣ гузоштанд, ки ҳамин сарҳади тақсим байни Тоҷикистон ва Қирғизистон аст, ҳамин соли 1932 шудааст. Ҳуҷҷатҳои 32 то 32 барои чӣ муҳиманд? Чунки ягона ҳуҷҷат аст ва дуввум ҳуҷҷатҳоест, ки дақиқан тамоми сарҳадҳо муайян шудааст. Албатта вақти Қирғизистон соли 1936 аз таркиби Русия берун омад ва Қирғизистон чӣ хел таъсис шудааст? Қирғизистон дубора ташкил нашудааст. Ман инҷа барои чӣ ман қарорро меорам? Чунки бисёр муҳим аст. Қирғизистон хел таъсис шуд. Ҳамин ҷумҳурии автономии Қирғизистон, ки дар таркиби Россия буд, ба мақоми ҷумҳурии иттиҳодӣ гузаронда шуд. Яъне статусаш ҷумҳурии иттифоқӣ шуд. Дар натиҷа бидуни ягон гуна тағйир дар марзаш. Ана ҳамин рӯз аз ҳамин рӯ мо мегӯем, ки ҳамун марзе ки соли 32 тасдиқ шуд, баъд ю масалан дар вақти таъсиси Қирғизистон нагуфтааст, ки бо марзҳош дига мешавад, гуфтааст, ки ҳамин Қирғизистон, ки дар дохили Русия ҳаст, ба ҷумҳурии Шӯравӣ табдил шавад, тамом, дар ҳамун марзҳое ки дорад. Бинобар ин баъди ташкили ҳам Тоҷикистон, ҳам баъди ташкили Қирғизистон соли 36 ҳамун марзҳои 32, 24, 27, 32 тағйир наёфтааст. Яъне агар мо дар ҳақиқат ҳамин ҳуҷҷатҳои соли 32 қарор асос қарор диҳем, пас ҳамин 211 ҳазор гектаре ки ҳозир ман гуфтам, ҳамашон ҳудуди қонунии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ана асос дегем, ки барои ҳамин ин ҳудуди Тоҷикистон аст. Акнун чӣ хел ба Қирғизистон афтод? Инаш тақрибан қисса боре аст, кӯтоҳгӯя мехемеша, ки дар давраи Шӯравӣ дар як давлат зиндагӣ мекарданд. Гӯё ки ҳозир ман байни ду вилояти Тоҷикистон буд. Бинобар ин, масалан, ҳамин инҷа ҳамаш аст, ҳафт-ҳашт категорияи ҳуҷҷат аст. Баъзеша, масалан, як одам хонаша ба ин одам фурӯхтааст. Ин деҳаи Хоҷаи Аъло, хонаи қирғиз, хонаи тоҷик, хонаи қирғиз. Масалан, як тоҷик мекӯшад аз Исфара Конибодом, хонаша қирғиза фурӯхтааст. Ҳамин ҳавлию хона шуд қирғиз. Факти хариду фурӯш. Дуюм, раисои колхоз. Масалан, мехайра 500 гӯспанд колхози мо гузарон, шумо ҳамин 1000 гектара чарогоҳ шумо истифода кунед. 10 сол, 5 сол, 20 сол, 30 сол, 60 сол истифода кардааст, мегӯяд, ин заминои мо буд, ина 60 сол шуд. Ё ки раисои ҷамоат мега, биё, хай, шумо он тарафи ҷамоат 1 гектар мо датем, мо инҷа хона созем, шумо мана инҷа об метиҳем шумода. Ё ки раисои ноҳия, ё ҳатто як факт аст, мана ҳуҷҷатҳои соли 58-та раиси вилояти вақт Ленинобод имзо кардааст. Ё ин ки ҳолате ҳаст, ки муассисаҳо, масалан, вазорати кишоварзӣ бо вазорати кишоварзии Қирғизистон мегӯяд, ки ина зимистон шумо гӯсфандотон инҷа меоред, тобистон мо гӯсфандомона унҷа мебарем. Ҳамин хел як созишнома кардем, номаш созишномаи истифодаи муваққатии заминҳо. Мо мантиқан нишон додем, ки ҳамино ҳуҷҷати расмӣ нест. Хай, ду раиси колхоз мувофиқа кардааст. Масалан, якиша муовини аввали шаҳри Исфара бо муовини аввали ноҳияи Баткен. Ҳамин Баткен ноҳия буд пеш аз вилоят шудан, ноҳия дар вилояти Ош, Уш. Аз ҳуҷҷатҳои соли 58-та раиси вилояти Ленинобод ва раиси вилояти Уш мувофиқа кардианд. Яке раиси вилоят ҳатто ҳақ надорад, ки сарҳади давлат ё хоки замини давлатро ба давлати дигар диҳад. Бинобар ин, ягон таяби ҳуҷҷатҳо мо нишон додем, ки ҳамчун муайянкунандаи сарҳади давлатӣ истифода шуда наметавонад. Ҳуҷҷати муайянкунандаи сарҳади давлатӣ нест ку. Сарҳади давлатӣ барое ки муайян шавад, бояд қарори Шӯрои Олии Тоҷикистон мебуд. Ҳатто барои 1 метраш он бояд дар сатҳи шӯравӣ тасдиқ мешуд, бо гашта омада тасдиқ мешуд. Ва мо гуфтем, анами сарҳада додем. Ау раиси колхоз хай гӯсфанда гирифтааст, чарогоҳа додааст, 5 сол ту гард, 10 сол чаронда гард. Ин маънош нест, ки ин заминҳо ба давлати шумо гузашт. Аммо вақти Шӯравӣ фурӯпошид, мо гуфтем, ки акун баргардон.